Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. Чемпиони муваққатии пешинаи UFC дар вазни сабук Тони Фергюсон ба Ҳабиб Нурмагомедов роҳи ҳалли душманияшонро пешниҳод кард. Ма бовар кардам вақте ки падари Ҳабиб гуфт ки мо бояд қувваозмоӣ кунем. Ма ба ин чиз бовар кардам ва ма бо шодӣ зидди Ҳабиб дар барномаи The Ultimate Fighting барои ҷангварҳо мураббӣ мешудам. Оиди ин чиз чӣ фикр дорӣ? Беҳтарини мо бо дастаи худ ғолиб мешавад. Ма кафолат медиҳем ки дарсҳои тамринии ма аз дарсҳои тамринии ту хубтар аст. Ҳабиб, фарқ надорад ки дар кадом намуди бозӣ мо бо ту қувваозмоӣ мекунем. Ба ҳар ҳол дар он ҷо вақт гузарондан хеле хуб мешавад. Ба якдигар даст дода ҳамаи ин муноқишаҳоро дар гузашта мемонем ва ба пеш ҳаракат мекунем, гуфтааст Фергюсон. Дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Тони Фергюсон мехоҳад ки бо Ҳабиб Нурмагомедов якҷоя вақт гузарона ва ма фикр мекунем ки агар ки Нурмагомедов розӣ шава ва онҳо дар ягон намуди бозӣ, масалан шашка ё шахматбозӣ қувваозмоӣ карда якҷоя вақт гузаронанд, хеле хуб мешавад. Ба ҳар ҳол онҳо таърихи хеле хуб доранд. Дар гузашта 5 маротиба муҳорибаи онҳо барҳам хӯрда буд. Масалан хиди ма Тони Фергюсонро аввалин маротиба дар якум муҳорибаи рӯбарӯ зидди Ҳабиб Нурмагомедов ки моҳи апрели соли 2016 гузашта буд, дида будам ва аз ҳамон рӯз ман Тониро мешиносам ва муҳорибаҳои ӯро тамошо мекунам. Барои ҳамин ошти байни Тони ва Ҳабиб кори хеле хуб мешуд. Чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра гуфт ки Ҷастин Гейҷи ӯро дар ҳақиқат 2 маротиба ба нокдаун равон кард, ё ин ки Оливейра худашро ба замин афтонд, то ин ки бо Ҷастин гӯштин гирад. Не, ин кор дар ҳақиқат буд. Ман дар ҳақиқат зарбаҳои ӯро ҳис кардам. Ҳис кардам ки ба нокдаун афтидам. Ман ягон чизро баҳона кардагӣ нестам. Ин корҳо дар ҳақиқат нокдаун буд. Шукри худо ки бо шарофати тамринҳои мо дар зал, ман аз нокдаунҳо зуд ба худ омада ва ба пой хеста метонам. Ҳар боре ки ӯ маро меафтонд, ман зуд ба по хестам ва бо ӯ дар стойка ҷангидан мехостам. Дар ёд дорам ки ман афтидам ва зуд нафасгирии худро барқарор карда ва ба по хестам. Ҳама бояд донанд ки акнун Чарлз Оливейра ҷангвари ҳаматарафа аст. Ман аз ягон кас намегрезам. Бо гӯштингирҳо гӯштинг мегирам. Або зарбазанҳо боша, ман тайст ки бокси худро истифода мебарам, гуфтааст Оливейра. Хотиррасон мекунем ки дар турнири UFC 274 Ҷастин Гейҷи Чарлз Оливейраро 2 маротиба ба нокдаун равон кард, аммо Чарлз Оливейра худро барқарор карда тавонист ва баъд хиди ӯ Гейҷиро дар охири якум раунд аввал ба нокдаун равон кард ва баъд маҷбур кард ки таслим шавад. Аммо дӯстон, на ҳама бо ин суханҳои Оливейра розиянд. Масалан Ислам Махачев шаби гузашта дар суҳбат бо Бред Акамото гуфт ки Оливейра аз муҳориба зидди ӯ мегрезад. Биёин суханҳои Махачевро гӯш мекунем. Оливейра мегӯяд ки ман сазовор нестам ки муҳорибаи унвонӣ гузаронам, аммо ҳамзамон ӯ муҳориба бо Конор Макгрегор ва Нейт Диаз талаб карда истодааст. Савол: оё ин шахсҳо сазовор ҳастанд ки барои унвон ҷанганд? UFC бояд ки муҳорибаи маро бо Оливейра ташкил кунанд. 10 ғалабаи пайдарҳам зидди 11 ғалабаи пайдарҳам. Ин муҳорибаи хеле калон аст. Чарлз мегӯяд ки моҳи декабр муҳориба гузарондан мехоҳад. Аммо агар ки Конор ё Нейт ба ӯ муҳориба моҳи сентябр пешниҳод кунанд, ӯ розӣ мешавад. Оливейра аз ман гирехта истодааст, чунки медонад ки греплинг ва дигар малакаҳои ӯ зидди ман кор намекунанд. ӯ танҳо зарбазанҳоро ба монанди Дастин Порье ва Майкл Чендлер шикаст додааст. ин шахсҳо зарбазании хуб доранд, аммо вақте ки онҳо Оливейраро ба нокдаун равон карданд, ягон тай аз онҳо бо Оливейра дар замин гӯштин гирифтан нахостанд. мо медонем ки вақте ки ягон кас ба ӯ проблема месозад, Оливейра доимо таслим мешавад. ман ӯро ба замин меафтонам, ӯро хаста мекунам ва баъд ӯ таслим мешавад. чӣ гунае ки ӯ ин корро дар UFC 10 маротиба кардааст. ҳама аз греплинги ӯ метарсанд, аммо ман умуман ғам намехӯрам.
ман бо беҳтарин греплерҳои ҷаҳон гӯштинг мегирам. ман бо ҳабиб тамоми умри худ гӯштинг мегирам. барои ҳамин греплинги Оливера маро хавотир намекунад. ман медонам ки ӯро ба замин меафтонам, тамоми қувваи ӯро мегирам ва баъд ӯро фавран шикаст медиҳам. ҳама мегӯянд ки тарафи сахтии Оливера и гӯштинг аст, аммо ман Оливераро маҳз дар ҷои сахтии ӯ дар гӯштинг шикаст медиҳам, гуфтааст Махачев. дӯстон, бояд гуфт ки ҳозир қариб ҳама оиди ин муҳориба гап зада истоданд ва эҳтимоли калон аст ки UFC ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд, агар ки онҳо бо ҷанговарҳо маслиҳат карда тавонанд. чунки агар мо ба рейтинги вазни сабук назар кунем, пас ба ғайр аз Ислам Махачев ва Бенил Дарюш дигар довталаб барои камарбанд нест. Дарюш боша ҳозир осеб дорад, барои ҳамин ягона довталаб ин Ислам Махачев мебошад. дӯстон, шумо бо суханҳои Ислам Махачев розӣ ҳастед ё ин ки ба фикри шумо Оливера дар замин ба Ислам Махачев проблема сохта метонад? ҳатман фикротона нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.